салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дар сохтани филм коргардон кӯшиш мекунад охири киноро ба қавле ҷаззобтар кунад, то бинандаи он то охир тамошо намояд. дар Лигаи Чемпионон низ даври охири марҳилаи умумии мусобиқа ҳамин гуна шуд. 9 даста барои зинда мондан мубориза мебурданд. ПСЖ, Манчестер Сити, Брюге, Бенфика, Шахтёр, Штутгарт, ПСВ, Динамо Загреб ва Спортинг дастаҳое буданд ки тамоми қувваи худро сарф мекарданд то дар Лигаи Чемпионҳо боқӣ монанд. дастаҳои дигар ё тақдирашон дар мусобиқа ҳал шудааст ё дар мусобиқа боқӣ монданро барои худ кафолат додаанд. аз миёни 18 бозӣ бовар кунед мухлисон намедонистанд кадомашро тамошо намоянд. ҳамаш бозиҳои муҳим буданд. ҳатто дар лентаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин гуна наворҳое пайдо шуд ки мухлисон тавассути телефонҳо ҳамаи бозиҳоро тамошо доштанд. фикр мекунам барои зиёде аз мухлисони футбол рақобати дастаи Манчестер Сити бо тими Брюге ҷолибтар буд, чунки дастаи чанд соли охир муддаӣ вазъияти хеле бад дошт. агар аз дастаи Брюге шикаст мехӯрд, пас аут Пеп Гвардиола мешуд. ба шӯрии бахташ боз аввалин голро бозингарони Брюге заданд. Гвардиола то ҳадде ғамгин гардид ки гуфтам дохили телевизор даромада ягон бурида нонаш диҳам. дар ҳамлаҳои шогирдонаш то ҳадде эҳсосӣ мешуд ки дар як фурсат бо нохунҳояш канда қариб хуншор кард. баъдан Матео Ковачич ҳисоби рақобатро баробар намуд ва ҳамин тавр ҷони Гвардиола даромад. баъдан шогирдони ӯ бо ҳисоби 3-1 ғалаба намуданду дар Лигаи Чемпионҳо боқӣ монданд. аммо ин охири фоҷиаҳои дастаи Сити нест, чун онҳо дар бозиҳои 1/16 ё бо Реал Мадрид бозӣ мекунанд ё бо Бавария. аз Брюге ку халос хӯрданд, аммо аз дуи боло ё ба ҷон халос мешаванд ё бо торумор. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед телеграм-канали дар комментария закрепид кардаи маро як хабар гиред. онҷо силка гузоштаем ва вақте даромадед бо промокоди 1x Фирдавс регистратсия намоед. дар ин ҳол шумо имкони 8000 сомонӣ ба даст оварданро пайдо месозед. барселона дар бозии муқобили Аталанта агар шикаст ҳам мехӯрд, аллакай ҷои худро дар ҳаштгонаи аввал ба қавле гарм карданд. аммо бозӣ барои Аталанта хеле муҳим буд. онҳо агар Барселонаро мағлуб мекарданд, ҳам онҳо мустақиман ба даври якашниҳоӣ роҳ меёфтанд, ҳам Барселона. аммо гап сари принсип аст ки Ҳанси Флик қасам хӯрдааст дигар мағлуб намешавад. дар бозии мазкур гапи Ламин Ямал буд. дар хати ҳамла ва нимниҳимоя бозиро ба дараҷаи олӣ чарх мезанонд ва ҳатто ба задани гол ҳам даст ёфт. ҳамин хел далел ҳам аст ки Ламин Ямал дар мавсими имсола миёни топ 5 дастаҳои аврупоӣ аз ҳама зиёд фурсатҳои голӣ ба миён овардааст. голи дигари Барселонаро Роналд Араухо зад. Араухое ки чанде пеш дар нӯги Сузан қарор дошт ва қариб буд аз Барселона мерафт. хулас бозӣ дар ниҳоят мусовӣ 2-2 шуд ва яке аз голҳои дастаи Аталантаро нафаре зад ки номаш ба 2 сатри ғазали Ҳофизи Шерозӣ баробар аст. Эдерсон, Жозе дос Сантос, Лоренсо да Силва. ин номи як нафар аст. шореҳ то номи ӯро мегирад ки боз як голи дигар мешавад. хулас Пашалич ҳам гол зад ва ҳисоб 2-2 шуду, вале Аталанта дар зинаи нуҳум ҳамагӣ як хона поёнтар аз мавқеи мустақим ба даври 1/16 рафт. дастаҳое ки бояд дар охир гап зананд, ҳамаашон қариб ки дар даври 1/16 ҳастанд. Борусия, Реал Мадрид, Милан, Бавария, ПСЖ, Манчестер Сити, Ювентус. инҳо ҳоло миёни худ корҳои нотамом доранд. корҳоро буд мекунанд, баъд кори дастаҳои болоро тамом менамоянд. ҷои дигар дастаи ПСЖ аҳволи хеле бад дошт. онҳо ба минтақаи афтидан аз мусобиқа хеле наздик буданд ва бозӣ бо дастаи Штутгарт тақдирҳалкунанда буд. аммо парижиҳо ҳанӯз дар қисмати аввали бозӣ тақдирашонро ба манфиати худ ҳаллу фасл карданд. аввал Баркола гол зад ва баъдан нафаре хетрик намуд ки тамоми мавсим бо Луис Энрике ҷангу ҷанҷол дошт. Усмон Дембеле ин мавсим доим сархати расонаҳои варзишии фаронсавӣ буд. рӯзе набуд ки ӯ бо Луис Энрике як нофаҳмӣ надошта бошад. аммо билохира дар як рӯзи тангӣ маҳз ӯ ПСЖро аз вартаи марг наҷот доду ба марҳилаи 1/16 баровард. бозингари мазкур дар бозии муқобили Штутгарт 3 гол зад ва парижиҳо дар умум бо ҳисоби 4-1 ғалаба намуданд. дар 18 бозие ки шаби гузашта сипарӣ гардид, фақат ба Усмон Дембеле ва Лаутаро Мартинес аз Интер муяссар шуд ки ба задани 3 голӣ даст ёбанд. рӯҳияи бозикунии Дембеле чӣ дар Барселона ва чӣ дар ПСЖ мисли обу ҳаво аст. як туғрӣ гирад 3 гол мезанад, як туғрӣ нагирад худатро кушӣ ба пояш тӯб намерасад.
ливерпули воима дар охир омори зебои худро ба истилоъ ҷазир кард. то ин бозӣ шогирдони Арне Слот шикаст нахӯрда буданд ва дар ҷадвали мусобиқа лидери асосӣ буданд. ҳоло ҳам онҳо дар садри ҷадваланд, аммо рақамҳо андаке безеб шуд. онҳо аз дастаи шикаст хӯрдан дар сурати ноком гардидан аз мусобиқа берун мерафтанд. Арне Слот ҳарчанд ҳайати дуюми дастаро ба Нидерланд равон кард, аммо дар ниҳоят бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. агар ба ин бозӣ ҳам ҷиддӣ муносибат мекарданд, пас ягонаи дастае дар ин мавсим мегардиданд ки аз 8 бозии Лигаи Чемпионҳо 8 ғалаба ба даст меоварданд. ҳарчанд Гакпо ва Элиот гол заданд, аммо ин ба 3 голи мизбонон ҷавоби арзанда набуд. бозӣ ҳарчанд муҳим набуд, аммо гуфтем ки рақамҳо безеб шуд. аммо лидерии ҷадвал аз даст нарафт. ливерпул марҳилаи умумии Лигаи Чемпионҳоро дар садри ҷадвал хотима бахшид. Реал Мадрид низ муқобили Брест қариб ки бидуни ягон машаққат ғалаба ба даст овард. шогирдони Анчелоти оҳиста аз хоб бедор мешаванд. дар бозии гузаштаи Ла Лига голзанӣ вазифаи Мбаппе буд ва ин навбат ин вазифаро Родриго Гоес адо кард. 2 гол бозингари бразилӣ зад ва 1 голи дигар Ҷуд Беллингем замъ намуд. ин ҳам дар ҳоле буд ки дастаи ҳариф бидуни голзанӣ аз бозӣ берун шуд. ин бозӣ низ он қадар аҳамияти ҷиддӣ надошт, чун Реал бо ин ғолибият наметавонист баҳшгона дарояд ва Брест агар бо ҳисоби 500 бой медод аз мусобиқа берун намерафт. баъди бозӣ дар нишасти матбуотӣ Карло Анчелоти интиқод кардааст ки шакли нави баргузории Лигаи Чемпионҳо ба ӯ писанд нест, чун шумораи бозиҳо хеле зиёд мешаванд ва ин метавонад ба ҳолати даста ва ҳам вазъи худи футболбозон таъсири манфӣ расонад. бовар кунед, рост мегӯяд, то ҳадде мусобиқаҳову бозиҳои зиёд шуданд ки бечора футболбозон рӯзи бекорӣ надоранд. ҳоло боз тобистон як мусобиқаи дигар бо номи Чемпионати ҷаҳон миёни бошгоҳҳо сар мешавад. маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳо кай ва чӣ гуна баргузор мешавад? марҳилаи умумии гурӯҳӣ дар Лигаи Чемпионҳо дирӯз ба анҷом расид. аз рӯи ҷамъбасти 8 даври марҳилаи умумии ҷадвали мусобиқа аз миёни 36 даста беҳтаринҳо ба плей-офф роҳ ёфтанд. 8 дастаи беҳтарин мустақим ба марҳилаи ҳаштадниҳоӣ баромад. ин дастаҳо Ливерпул, Барселона, Арсенал, Интер, Атлетико, Байер, Лил ва Астон Вилла мебошанд. дастаҳое ки аз зинаи 9 то 24 мавқеъ гирифтанд дар марҳилаи 1/16 бо ҳам меоянд ва барои роҳ ёфтан ба марҳилаи 1/8 бозӣ мекунанд. ин дастаҳои Аталанта, Борусия Дортмунд, Реал Мадрид, Бавария, Милан, ПСВ, ПСЖ, Бенфика, Монако, Брест, Фейнорд, Ювентус, Селтик, Манчестер Сити, Спортинг ва Брюге мебошанд. маросими қуръакашии марҳилаи 1/16 Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои дар ҷадвали мусобиқот аз зинаи 9 то 24 ишғол карда рӯзи 31 январ доир мешавад. рӯзи 21 феврал қуръакашии марҳилаи 1/8 дар назар аст. тибқи радабандии ҷории Fight Matrix, панҷгонаи беҳтарин размикорони минтақаи Осиёи Марказӣ дар вазни то 66 килограмм эълон шуд. дар ин феҳрист варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов ки рекорди размиаш 11/3 аст, шомил шудааст. дар феҳристи мазкур Наимов дар мақоми дуюм қарор гирифтааст. дар зинаи аввал Раҷабалӣ Шайдуллоев 13/0 аз Қирғизистон аст, Карчига Даудбек 17/3 аз Қазоқистон дар зинаи сеюм, Раван Бекболад аз Қазоқистон дар зинаи чаҳорум, Багдос Олжабай 16/4 аз Қазоқистон дар зинаи панҷум, Адилет Нурматов 13/2 аз Қирғизистон дар зинаи шашум ва Муртазалӣ Магомедов 9/0 дар зинаи ҳафтум аз Қирғизистон мебошанд. қобили зикр аст ки Fight Matrix сомонаи низомии радабандии ҷаҳонӣ буда, дар он рӯйхати равзкорони касбӣ дар муҳорибаҳои омехта нашр мешаванд. радабандиҳо ҳар ҳафта нав шуда, дар он ҳар кадоме аз гурӯҳи вазнҳо то 650 размикор дохил мегарданд. ёдоварам шаванд ки рӯзи 1 феврал дар шаҳри Ар-Риёзи Арабистони Саудӣ дар чаҳорчӯбаи мусобиқаи UFC Fight Night 250 равзкори тоҷик Муҳаммад Наимов вориди 8-кунҷа мешавад. рақиби Наимов Каан Офли австралиягӣ мебошад. рақобат дар вазни сабук доир мегардад. варзишгари мо Муҳаммад Наимов 11 ғалаба ва 3 бохт дорад. Офли 11 ғалаба, 3 бохт ва 1 мусовӣ дар ҳисоб дорад. интизор меравад ки Муҳаммад Наимов ва Каан Офли соати 22 ба вақти душанбе вориди октагон мешаванд. телевизиони варзиш бошад мустақиман рақобати мазкурро манзури шумо мегардонад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.